шерои нар салому алейкум. Чихелем бародаро апау хваро созакен хубакен. Худованд соз бошен тень боше. Хай бахшишаки привичка ями дастакомуна даҷибак медозем. Ягон алло шоида ягон такаббури ягон беҳурматӣ нест. Просто омӯхта шидагием. Бародарҷоно нигаҳ кунед. Сара за сари масъала бирем. Масъалаи бобои қанд. Яке аз шерои нари наркалаҳои YouTube. Яке аз шерои нари наркалаҳои YouTube. Бародарҷоно, мон ҳамин масъаларо насамдели дидам, исзам, усзам, биромам, ай гирду гӯшаш, ай тамоми ҷош зам биромам. Ҳамин бародар бобои қанд бечора гуноҳ надора, ӯ қа гуноҳи накарда. Бародаро мардак борида, ҳамин бечора ягон гуноҳ накарда. Хайни даразумени шудагиай дари дурун и семеняй бародарҷоно, ҳамин шумо нигаҳ куненда бародаро, ҳамин кадомат атавоча ҷангат намекуна. Мардак бори аз рӯи тидониву худо биен аз рӯи ҳамин просто аз рӯи мардакӣ гап занем. Кадомат ҳамин падару модарат мақсад дашто мақуратат намекуна, ҷангат намекуна. Кадомат любой тамона кардагиай понятнай ҳо калонсолай ива не ки бародари азиз. Оно сини солшон рафтагиян, хай барои як раҳ бидай, бобои қанд гуфтае ки ҳамин раҳра маҳкам накун ки ҳамин мардам биёя бигзараву бирава ухе. Ман фикр мекунем ягон ҷои чиш нест. Хай бечора гуфтае ҳамин раҳ мон халқ бигзара бирава биёя. Хай рафтан падару модарша сурат гирифтан, и давно будастае, ира ман насколько фаҳмидам ки давно будастае. Хай ҳозир бобои қанд тирмада ҷои даста неста, нигаҳ кунед тирмада нест бародаро. ҳамин шер ку, ҳамин шер ин ҳамин диден, ин ранги клеткаҳай ку, ин бобои қанд меёра мезана мешкана, хеле меброя. ҳамин шумо ина дида бестен, ҳамин нарай охи, ҳамин одам меброян хеле, может пага, может рӯзи дигар хеле нигаҳ мекунед ки шопи карда биромад. Просто ман ҳайрон дар чӣ мешавам ки баъзан ноҷавонмардо да бародаро, мардак ворӣ, мо худкуши бегонапарастем. Мо худкуши бегонапарастем. Мо нигаҳ мекунем баъзан блогерои номарди мо ки дар куҷо як семени ҷанги проблемаҳай бигирем дар экран боремаш. Дар киҷо як занака қадия мардак қапидана мо бигирем болои экран боремаш. И ай рӯи ҷавонмардӣ нест. Ин аз рӯи худи пастии мо ҳай ки мо мехезем ҳамин корора публишнӣ мекунем. Ин аз рӯи мардакӣ нест бародари азиз. ҳабача ҳамин нигаҳ кунен да бародаро. ҳамин дигар миллатҳоро нигаҳ кунен. Ягон калонсолшон меброя ку, ягон навор мекуна, ба дараҷаи падешкаш мекунан ки паҳ ба номи худо қасам кайф мекунӣ. Дар мо ку худкуши бегонапарасто, агар ҳамин коротон бошава, ҳамин бародари хутонаву додари хутонаву апаву хоҳари хутонаву хел санг бизанед долга намерен. ҳар як кас аз нияташ аллоҳ меташ. Накне не мардакои хуб, не ки ман гарантӣ метавам ки ин шери нарай нар мемона иншааллоҳ биизниллоҳ. нигаҳ кунед хеле ҳумбас хеле рӯам тариат надора кохе мекунам хеле мебурад. барои алқа бародари азиз, шӯхӣ худо нигаҳбон томоша дар амони аллоҳ бошем. Просто ман ҳамеро хостам бигумтон ки бегонапараст нашен. бача як бобои қандай а мардакои хуб шумо мегӯед ки пош балави гура онда брава намозша хуна, вай 5 вақт намозша мехона бечора, 5 вақт ами қатима ба дар ами ҷа ку намозша қазо намекард. Просто дар кор нест. Бародаро, ба худо гарани аламу мекуна, гарани дарду мекуна ки мо бегонапарастем. як дар инстаграм паргапӣ мешава, ака мегум амиҷа шане. дар инстаграм бародаро як навора тамошо кардам, нигаҳ кардам ки ҳамин мега ки саволи шудагиян ки мега ту мега барои чӣ мега ҳамин тоҷикора мега бисёр чиз мекунӣ, нуми тоҷикора мегирӣ, тоҷикора меқапӣ, мега ки ба хотире ки тоҷико падешка мекунанд мега. ака нагумаш дигар миллат ҳаят, нагумаш мега тоҷико падешкаш мекунанд. датаи комментарияш диромам ку бля оддихом дори ними сари калам ку хует кард. метавонед ними сари калам
медонем барои чӣ? Барое ки ҳамонро нависондам. Брат, от души, брат, мы с тобой, брат, приходи в гости, брат, это, брат, туда, брат, сюда. Брати худаш ҷон шаме таку мебуранаш мегӯяд ки ту як ҳаромхори паданалат ё ки падари. Брати худаш ку 24 соат дар баршон чихтай ку мегӯяд ки гумш ки барои тирмаш кунем. оз як чӣ биромадай ку мегӯяд ай мақомот хоҳиш мекунем ки барен ҳамёра барен маҳкам шо кунем. Блогерора даохе мара немегӯянд, ҳама бисёриҳоша мегӯянд, чандин таоша мегӯянд, ҳамара пачтӣ мегӯянд. ман ҳамин камкам зиқ мешавам, мегӯям дашро ҳақорат мекунанд, нигаҳ мекунем, ҳамин любой чиша мегуфта будастанд. Не ки дигар миллата намегӯянд. дигар миллата намегӯянд. Не шерои нар, ба худо қандтон набзанед. анами пешравии шумое ки бегонапарастӣ мекунед. худо нигаҳбонтон боша. дар он гапи пастобуланд гуфта бошем, узри зиёд, просто ҳамин дил даку алам ест, да, алам. беҳад алам ест. биё ҳамин завадид накунем. худо нигаҳбон. ин бародарам зангирай камакак изоми каша гап зана. бародарай азиз, чанд сол шид бародар гаймаритӣ? 1,5 сол. 1,5 сол шид. марҳамат. результат ҳаст? бале. лечени гаймарит ба доруҳои гиёҳӣ. бародарай азиз, бо диққат гӯш кунед, баъд сахтаниш кунед, роиш кунед. ҳамаи бародаро алҳамдулилло пеши мо лечени гаймарит омадагиянд. бародаро павқаро муроҷиат кунед, ҳам барои занҳо, ҳам барои мардҳо. дӯстони азиз, яке аз нишонаҳои гаймарит чие? якум, пешонӣ дар мекунад, дуюм, чишмот дар мекунанд, сеюм, раҳи нафаскашӣ қинай, чорум, тез гириб мешавад. бародарои азиз, кадомоед ки ҳамин нишонаҳо доре, метавонед ки муроҷиат кунед. лечени гаймарит ба доруҳои гиёҳӣ, бе шприц, бе шланг, бе азоб. просто занг мезанед, муроҷиат мекунед, мо иншааллоҳ дар хизмати шумоем. лечени гаймарит ба доруҳои гиёҳӣ дар шаҳри Москва, метро Беломорский. метавонед ки бародаро павхаро муроҷиат кунед, иншааллоҳ дар хизмати шумоем.